Дуруд бар шумо. Хабару гузоришҳои 15 мартро аз студияи Радиои Озодӣ ман, Шаҳлои Гулхоҷа, муаррифӣ мекунам. Сархати мавзӯъҳои барнома: саркӯбии террористони шартӣ дар размоишгоҳи Ҳарбмайдон тамрини муштараки низомиёни Тоҷикистону Русияро ҷамъбаст карданд. Рӯйхати сиёҳ: Бонки миллии Тоҷикистон феҳристи шаҳрвандони ба терроризм алоқамандро нашр кард. Муҳиддин Кабирӣ ва Додоҷон Атоуллоев низ ба он шомиланд. Ва Каромат Шарипов, ҳомии ҳуқуқи муҳоҷирон, худ ба ҳимоят эҳтиёҷ пайдо кардаву аз Олмону Британия паноҳандагӣ мехоҳад. Дар шаҳри Остонаи Қазоқистон мулоқоти раҳбарони кишварҳои Осиёи Марказӣ идома дорад. Ин ҳамоиш бо пешниҳоди Шавкат Мирзиёев, раиси ҷумҳури Ӯзбекистон, баргузор мешавад. Эмомалӣ Раҳмон, президенти Тоҷикистон, дирӯз бо сафари расмӣ ба Остона рафт ва бо ҳамтои қазоқистониаш Нурсултон Назарбоев мулоқот кард. Дар пай ҷонибҳо созишномаеро имзо карданд, ки тибқи он шаҳрвандони ду кишвар метавонанд дар қаламрави якдигар бидуни сабти ном 30 рӯз ва бо сабти ном 3 моҳ ҳузур дошта бошанд. Дар гузашта муҳоҷирони тоҷик ҳақ доштанд, ки бо сабти ном як моҳ дар ҳудуди Қазоқистон бимонанд. Имрӯз дар размоишгоҳи Ҳарбмайдон, воқеъ дар ҷануби Тоҷикистон, машқҳои муштараки низомиёни Тоҷикистону Русия ба поён расид. Дар ин тамрин, ки 6 март оғоз шуд, 40 000 низомиён ва беш аз 1000 адад техникаҳои вазнини зиреҳпӯши ҷангиро истифода карданд. Фаридун Маҳмадалиев, сухангӯи Вазорати дифои Тоҷикистон, машқҳои муштаракро омодагӣ дар баробари ҳамлаҳои ногаҳонии душмани хориҷӣ унвон кард. Ҷилавгирӣ аз убури ғайриқонунии марз, маҳви ҳамлагарони шартӣ дар шароити дашту саҳро, ҳифозати маҳаллаҳои аҳолинишин, бинову иншооти муҳиму стратегӣ аз ҳадафҳои ин размоиш ном бурда мешавад. Рӯ меорем ба мавзӯъҳои дигар. Бонки миллии Тоҷикистон рӯйхати афроди алоқаманд ба терроризмро нашр кард, ки дар он садҳо шаҳрванди кишвар шомил шуданд. Феҳристи мазкур ба ниҳодҳои молиявӣ ва ташкилоти қарзии кишварҳои узви ФАТФ, яъне Созмони байналмилалии мубориза бо шустушӯи пул, дастрас хоҳад буд. Рӯйхати мазкурро ҳамкорам Абдулло Ашуров пайдо кардаву омӯхт. Абдулло, чун ҳамеша интизори шарҳи шумоем, ин феҳрист чӣ маънӣ дорад? Шаҳло, ин феҳрист, аниқтараш, аз сӯи Департаменти мониторинги молиявии Бонки миллии Тоҷикистон нашр шудааст. Бояд гуфт, ки ин департамент бо созмони ФАТФ, як созмоне, ки дар ҷаҳон бо пулшӯӣ мубориза мебарад, ҳамкорӣ дорад ва аз ин рӯ ин феҳрист ба он хотир таҳия шудааст, то кишварҳои дигари узви созмони ФАТФ низ аз ин рӯйхат огоҳ бошанд ва ҳангоми муомилоти молии ин шахсон бо бонкҳо, созмонҳои молиявии ин кишварҳо, яъне асноди онҳо бештар тафтиш шавад. Ҳанӯз маълум нест, ки оё кишварҳои дигари узви ФАТФ ин шахсонро ба рӯйхати шахсони террорист шомил мекунанд ва ё не ва бо онҳо муомила хоҳанд дошт ва ё не, вале Бонки миллии Тоҷикистон ин шахсонро шахсони алоқаманд бо терроризм эътироф кардааст ва ин ба он маъно аст, ки дар дохили Ҷумҳурии Тоҷикистон ин шахсон бо ташкилотҳои молиявӣ, аз ҷумла бонкҳо, ҳеҷ гуна муомилот карда наметавонанд. Дар маҷмӯъ ин феҳрист чӣ теъдоди шаҳрвандонро дар бар мегирад ва оё дар байни онҳо нафароне ҳастанд, ки исмашон барои матбуот ошно бошад? Вале, Шаҳло, айни ҳол дар ин феҳрист 1372 нафар шаҳрвандони Тоҷикистон сабти ном шудаанд ва бояд гуфт, ки албатта ин феҳрист муддати чанд замон аз нав мешавад ва шояд шахсони наве ворид шаванд, шояд касоне аз он берун карда шаванд. Вале аз шахсони барои матбуот ошно дар ин феҳрист мо исми Муҳиддин Кабирӣ, раҳбари ҳизби дар Тоҷикистон мамнӯъ шудаи Ҳизби Наҳзати Исломии Тоҷикистон, Додоҷон Атоуллоев, журналист ва муассиси газетаи «Чароғи рӯз»-ро дида метавонем. Ҳамчунон нафарони зиёде аз гурӯҳи 24, ба мисли Эҳсон Одинаев, Ҳусейн Ашуров ва дигаронро дар ин рӯйхат метавон дарёфт. Ҳамчунон бархе аз мухолифини давлати Тоҷикистон, ки зиёд дар саҳифаҳои интернет аз давлати Тоҷикистон интиқод мекунанд, ба мисли Саид Юнуси Истарафшанӣ низ дар ин феҳрист шомил шудаанд. Ташаккур, Абдулло. Агар, бинандаи азиз, шумо хоҳед бидонед, ки дар ин рӯйхат ба истилоҳ сиёҳ киҳоро ворид карданд, пас ба сомонаи мо www.ozodi.org биравед. То баргузории интихоботи президенти Русия ҳамагӣ 3 рӯзи дигар боқӣ мондааст. Барои расидан ба курсии раёсати ҷумҳурӣ ҳашт номзад довталабӣ доранд. Аммо ба бовари бисёре аз нозирон, маъруфияти Владимир Путин, назорати ӯ аз кори тамоми сохторҳои қудратӣ, фишор болои дигарандешону мунаққидонаш пирӯзии ӯро дар интихобот барои бори чорум таъмин хоҳад кард. Борис Акунин, нависандаи гурҷитабор ва муаллифи асари маъруфи «Саргузашти Эраст Фандорин», аз мунаққидони президенти феълии Русия ба шумор меравад. Ин адиби шинохта дар бораи шахсияти Владимир Путин ва низоми кунунии Русия чунин назар дорад. Я, например, вовсе не считаю там Владимира Путина там чудовищем или злодеем. Ман, масалан, Путинро махлуқ ва ё бадкирдор намеҳисобам. Бале, ман ӯро дар солҳои 90-ум, замоне ки ёвари Собчак буду ҳарфҳои дурусту демократия мегуфту ба ин ҳарфҳо мисле ки бовар дошт, дар хотир дорам. Ин низоми ҳукуматӣ ва зербиное, ки Русия дар он рост меистад, ба ҳокиме, ки мехоҳад қудратро дар даст нигаҳ дорад, ба ҷуз сахтгирона кардани сохтор дигар усулеро пешбинӣ намекунад, ба ҷуз ин ки низомро ба амудӣ табдил бидиҳад. Амалан ду роҳи нигоҳ доштани кишвари бузург ва гуногуншакле мисли Русия мавҷуд аст. Якум, нигоҳ доштан аз роҳи зур, яъне тавассути тарсафканӣ, амале ки ҳамеша дар инҷо шурӯъ аз асри 15-ум анҷом мешуд. Худи давлате, ки дар асри 15 аз ҷониби Ивани Сеюм таъсис ёфтааст, аз рӯи ҳамин принсип бунёд шудааст. Само государство, созданное в 15 веке Иваном III, построено по этому принципу. Зимнан, барои интихоботи президентии Русия дар Тоҷикистон шаш нуқтаи райдиҳӣ таъсис додааст, ки 18 март, яъне рӯзи овоздиҳӣ, дар саросари Русия фаъол хоҳанд шуд. Шумо барномаи хабарии Радиои Озодиро тамошо доред. Рӯзи панҷшанбе вазири корҳои хориҷии Британия Борис Ҷонсон иброз дошт, ки ҳамла бо гази фалаҷкунандаи асаб ба собиқ ҷосуси Русия ва Британия амали давлати Русия аст. Ба қавли Ҷонсон, гуноҳи Москав собит аст, зеро танҳо Русия ба ин газ дастрасӣ ва барои ҳамла ба Сергей Скрипал далел дошт. Британия 23 дипломати русро аз ин кишвар ихроҷ намуда, дар сатҳи олӣ равобит бо раҳбарони Русияро қатъ кардааст. Дар ҳамин ҳол, Русия аз дастгирии мавқеи Британия дар арсаи байналмилалӣ ба ҳайрат омада, таъкид кардааст, ки дар робита бо қазияи Скрипал ба Британия посух хоҳад дод. Русия исрор меварзад, ки дар ҳамла ба Скрипал даст надорад ва гази фалаҷкунандаи асаб бо номи Новичокро дар ҳар гӯшаи олам ва аз ҷумла Британия истеҳсол намудан мумкин аст. 14 март ҳамчун Рӯзи ҷаҳонии рақами пи ва ё ба истилоҳи дигар рақами беохир ёд мешавад. Ин истилоҳро онҳое мефаҳманд, ки ба фанни математика шавқ доранд. Дар миёни ҷавонони тоҷик нафаре аст бо хотираи фавқулода, ки метавонад ҳатто рақамҳои ҳазорададиро дар ёд бигирад. Ӯ мисолу масъалаҳои мушкили математикиро дар чанд сония ҳал мекунад. Тоҳири Сафар дар бораи ин ҷавон маълумот медиҳад. 54, аз 54, 64. Фаридун қобилияти фавқулодаи зарбу тақсим ва баровардани решаҳои математикиро дорад. Ин саҳнаҳо моҳи феврал дар Академияи илмҳо сабт шудаанд. 491 миллиону 169 ҳазору 069. 789. Фаридун Раҳмонқулов Донишгоҳи техникии Тоҷикистонро бо ихтисоси сохтмони саноативу шаҳрвандӣ хатм кардааст. Ҳангоми таҳсил устодонашро ҳайрон мекард. Ба ӯ гуфтам, ки ҳастанд шахсоне, ки шеъри зиёд медонанд. Ӯ ба ман гуфт, ки чӣ хеле ки баъзеҳо шеъри зиёд медонанд, ман ҳамин хел рақамҳоро медонам. Ва ман ҳайрон шудам. Шеър ин як мазмун дорад, як мантиқ дорад, рақам ин аломати хушк аст. Чӣ хел рақамҳои зиёдро аз ёд кардан мумкин? Ва вақте мо аз наздик шинос шудам ба истеъдоде, ки ин дорад, ҳақиқатан ман дар ҳайрат мондам, ки ин хела истеъдодҳо хеле кам мешаванд ё дигар намешаванд. Дар соли саввуми таҳсил қобилияти фавқулодаи зеҳнияш зоҳир шуд ва бо маслиҳати устод онро такмил дод. То, что есть у меня от природы, я это еще развиваю, усовершенствую. Он чиро табиат додааст, рушду такмил медиҳам ва бо ҳамин қаноат намекунам. Бояд ин истеъдодро такмил дод. Агар ба кор набарам, зоеъ мешавад. Развиваю. А если не развиваешь, то это дар можно потратить. Вот. Хабарнигори Радиои Озодӣ ҳам истеъдоди зеҳнии Фаридунро имтиҳон кард. Ба ӯ як рақами дарозеро нишон дод, ки нигоҳ бикунад ва дар хотир бигирад. 7 4 5 8 3 5 2 5 4 7 9 3 2 1 3. Фаридун ҳоло дар пажӯҳишгоҳи геологияи Тоҷикистон таҳсилро дар магистратура идома медиҳад. Мехоҳад дар ихтисосаш, ки муҳандисист, кор кунад. Мегӯяд, ҳар инсон истеъдод дорад, ки бояд кашф кунаду такомул бидиҳад, то ба ҷое ё мақоме бирасад. Барномаро идома медиҳем. Каромат Шарипов, ҳомии ҳуқуқи муҳоҷирон аз Олмону Британия, ҳаққи дарёфти паноҳандагиро дархост кардааст. Ӯ ҳамчунин аз Созмони амният ва ҳамкории Аврупо даъват намуд, ки дар муҳокимаи додгоҳиаш дар суди конститутсионии Тоҷикистон ширкат намоянд. Каромат Шариповро рӯзи 13 декабри соли гузашта аз Русия ба Тоҷикистон ихроҷ карданд. Шарипов дар суҳбат бо Радиои Озодӣ гуфт, феълан бидуни ҳуҷҷати дорои шаҳрвандии кадом як кишваре дар Тоҷикистон қарор дорад ва мехоҳад кишварро тарк намояд. Ин ҳомии ҳуқуқи муҳоҷирони меҳнатии тоҷик афзуд, дар сурати роҳ ёфтанаш ба яке аз кишварҳои ғарбӣ мехоҳад мақомоти Русия ва Тоҷикистонро барои содир кардани аъмоли ғайриқонунӣ дар нисбати худ ба додгоҳ бикашад. Таҳаммули хушунат ва озори ҷинсӣ аз сӯи шавҳарон барои бештари занон дар ҷомеаи Қирғизистон одат шудааст. Вале қаҳрамони гузориши навбатии мо истисно аст. Ӯ тавонист аз шавҳари бадрафтораш канор биравад ва ҳаргиз аз ин тасмимаш пушаймон нест. Агар қаблан ӯ чашмони сиёҳу кабудшудаи худро аз атрофиён пинҳон мекард, ҳоло бо чеҳраи боз ба ҳамкоронамон аз Настоящее время зиндагиву нақшаҳояшро қисса кард. Табобати тӯлонии ҷудоӣ аз фарзандон ва баҳси додгоҳӣ 7 соли рӯзгори бадбахтонаи оилавӣ барои Мирзода осори худро гузошт. Замоне ӯ зиндагиро ба таври дигар тасаввур мекард. Бо хатми мактаби миёна ба донишгоҳ дохил шуд, аммо дар курси сеюм фаҳмид, ки ӯро хостгорӣ кардаанд. Бо шавҳараш чанд ҳафта қабл аз издивоҷ шинос шуд. Якум бор ӯ баъди як ҳафтаи издивоҷ ба ман даст бардошт. Аввал шапотӣ мезад, баъди ин ба мушту лағат гузашт. Хусуру хуштоманам аз ин латукӯб огоҳ буданд, маро тарафдорӣ мекарданд. Хусурам ором мекард ва мегуфт, ҳама чунин ҳолатро аз сар мегузаронанд. Ман ҳам тоқат мекардам. Ҷавон будам, фикр мекардам, ҳама чунин зиндагӣ мекунанд. Мирзода ба падару модараш дар ин бора лаб намекушод, ба пулис ҳам муроҷиат намекард, чун аз таънаи наздиконаш меҳаросид. Аз нигоҳи онҳо зан набояд шикоят кунад, вале баъдан шавҳараш то ҳадде мутмаин шуд, ки ҳатто аз кордкашӣ ҳазар намекард. Мирзода на танҳо аз ҷони худ, балки барои фарзандонаш низ метарсид. Вақте латукӯбаш бераҳмона шуд, маҷбур шудам ба падару модарам бигӯям. Онҳо ба таҳлука афтоданд ва гуфтанд, зиндагии ман аст ва бояд худам тасмим бигирам. Ман дигар тоқат накардам. Тариқи додгоҳ ҷудо шудем. Он замон писари хурдиам 1 сола буд. Баҳси судӣ 3 сол тӯл кашид. Ягона хоҳиши Мирзода зиндагии осоишта буд. Аз ин хотир аз болои шавҳараш ҷое даъво намекард. Ҳарчанд таҳдидҳои шавҳараш идома дошт ва мегуфт, фарзандонро аз ӯ мегирад. Вале вақте Мирзода ба таври хаттӣ аз алимент даст кашид, шавҳараш онҳоро фаромӯш кард. Зиёд меомад, ҷанҷол мекардем. Ҳамроҳи наздиконаш меомад. Мехостанд моро баргардонанд. Вале духтари калониам ҳама чизро мефаҳмид ва ӯ намехост, ки баргардем. Баъди ин шавҳарам оиладор шуд. Мирзода фарзандонашро ба волидайнаш гузошт ва ба пойтахт рафт. Худро табобат кард, ҷои кор ёфт, хонаеро ба иҷора гирифт ва маслиҳат кард, ки духтару писарашро ба мактаб қабул кунанд. Дар 2 ҳуҷраи хурду ошхонаву ҷои хоб ва меҳмонхона дуруст кард. Дар ин ҷо коргоҳи ӯ низ ҳаст. Бо кӯмаки созмони ҷамъиятие аз омӯзиш гузашта, ҳамчун гранти хурд мошини дузандагиро дарёфт кард. Мошини дузандагӣ барои таъмини рӯзгор кӯмак мекунад. Ман аз хурдӣ ба рассомиву тарроҳӣ майл доштам. Ҳоло орзу дорам шаклҳои нави ҳиҷобро таҳия кунам, ки зебову замонавӣ бошанд. Фарзандони Мирзода, ки бармаҳал бузург шудаанд, модарро ҳама ҷониба дастгирӣ мекунанд. Ҳоло Мирзода нақша дорад, ки шумораи мошинҳои дузандагиро бештар карда, корхонаи хаётӣ таъсис бидиҳад. Ҳоло навореро пешниҳод мекунем, ки онро бароямон Зарнигор Ортеқ ва сокини ноҳияи Истаравшан фиристодааст. Зарнигори 29-сола, ки ҳоло шуморо дар навор тамошо доред, дар деҳаи дурдасти қалачаи Бакавул зиндагӣ мекунад. Мо умедворем, ки бо дидани ин навор мураббиҳои футболи занона ба маҳорати Зарнигор таваҷҷӯҳ хоҳанд кард ва ки медонад, шояд дар оянда мо бозиҳои Зарнигорро на дар гӯшаи боғи деҳот, балки дар майдонҳои барҳавои футбол мебинем. Худо кунад, ки ҳамаи мо ба ҳар орзуе, ки дорем, бирасем, вале бояд фаромӯш накард, ки танҳо бо ҳалво гуфтан даҳон ширин намешавад. Чархи зиндагӣ аз ҳаракати худи инсон вобаста аст. Сипос, ки 15 дақиқаи худро ба мо бахшидед.